пайраҳаи қочоқ, боздошти гурӯҳи нашаҷало ва мусодираи 11 килограмм воситаҳои нашаддор. моҳи январи 2022 шӯра пеши мо омад, гуфт ки мошини тамғаи Camry дорум, ҳамира ба Чарлз алиш кардам дар кор. Ба Парвиз занг задам, гуфтум намехоҳ як Camry овардагиам. гуфт дар кор нестай, бу фурӯшуш пулш дар кор, пулша рӯй кард. Гирифтам Camry 60,000 сомон фурӯхтум. пулша ба Парвиз рӯй кардам. Парвиз ба ивази 60,000 сомонӣ ба ман аз Хорух 8 кило нави гашиш оварда дод. бахткушоӣ мекунам ва тақдирро пешгӯӣ мекунам. боздошти фолбинҳои навбатӣ дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. مدرسه تموم نکردم اما خانه سودان نمیاد و برنامه دادن معمول هم پول میتونم اگر تمام داشتم خودم شغل оташ задани 2 адад воситаҳои нақлиёт дар заминаи хусумату бадбинӣ. гумонбар ҳангоми фирор ба хориҷа ба даст афтод. дуздони сайёр дар пойтахт ба даст афтоданд. در کیسهش میموند متر اومده مرخفش نگاه میکردم بعدش راسمشون بگیرید ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.